салом дӯстон, хуш омадед ба канали Video News. имрӯза барномаи мо дар бораи як шахсе меравад ки ҳамаи мову шумо ӯро мешиносем бо номи Брюс Ли. Брюс Ли. дар куҷо таваллуд шудааст, дар куҷо вафот кардааст, чанд филм баровардааст ва аз сабаби чӣ ӯ вафот кардааст, ҳамаашро дар имрӯза барнома хоҳед фаҳмид. бо мо бошед, обуна шуданро фаромӯш накунед. Ли Чанфан номи ҳақиқии Брюс Ли мебошад. Брюс Ли 27 ноябри соли 1940 дар шаҳри Сан-Франсиско ба дунё омадааст. ӯ актёри синамои ҳонгконг ва амрикоӣ, коргардон, сценарист, продюсер маъруф ва дар соҳаи санъати ҳарбии чин буд. дар Америка Брюс Ли натавонист ба синамои калон ворид шавад ва ӯ бо оилааш ба шаҳри Ҳонг-Конг баргаштанд ва дар он ҷо аввалин нақши бузурги худро дар филми «Балшой босс» гирифт. Брюс Ли аввалин бор дар ин филм хеле хуб нақшоварӣ кард ва аз ин рӯ касби Брюс Ли хело пеш рафт. Брюс Ли ҳамагӣ дар 36 филм нақши асосиро бозидааст. Брюс Ли оиладор ва соҳиби ду фарзанд мебошад. номҳои фарзандҳои ӯ Брендон Ли ва Шеннон Ли. Брюс Ли ҳамагӣ дар 36 филм нақшоварӣ кардааст. дӯстон, Брюс Ли вафот кардааст ва чӣ хеле ки овозҳои бардуруғ буромад Брюс Лиро куштанд ва Брюс Ли авария кардааст, инҳо ҳамааш дурӯғ мебошад. Брюс Ли 20 июли соли 1973 дар шаҳри Ҳонг-Конг ҳангоми кор дар филми «Игра смерти», яъне бозии марг, ӯ нақшофарӣ карда дар ҳамон ҷо аз олам чашм пӯшид. хуб дӯстон, барномаи мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. бо мо бошед, лайк худро дариғ нагузоред, обуна шавед. То барномаи дигар.